ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз мехостам бо шумо оиди як оилаи хушбахт нақл намоям, ки аз рӯи муҳоҷиратӣ ба қуллаҳои баланд расидаанд. муҳоҷирони зиёде дар Русия кору зиндагӣ мекунанд, вале на ҳамаашон даромади хуб ба даст меоранд. вақте ки шахс ба як шаҳри дигар барои дарёфти зиндагӣ сафар мекунад, бояд пеш аз ҳама ақли солимро ба кор барад. иншааллоҳ, вақте ки ақли солимро ба кор бурдед, кору зиндагиятон хуб мешавад. дар ин оила вақте ки падарро ин баъд аз ҷанги шаҳрвандӣ буд мекушанд, модар бо 4 писару 1 духтар танҳо мемонад. ҳамаашон хурд буданд, ҳатто хурдтаринашон мактабхона буд. зиндагии сахт, азобҳо сар шуданд. модар ба кор даромад. фарзандон гоҳ сер, гоҳ гушна дар бозору кӯчаҳо меваю сабзавот мефурӯхтанд. бо мурури вақту замон фарзандон калон шуданду роҳи Русияро пеш гирифтанд. онҳо рӯ ба ҳиҷрат оварданд барои бартараф кардани камбудиҳои рӯзгор ва кӯмак ба модари азизашон. ин хеле сахт буд барояшон, чунки дур аз модари ҷигарбанду ватани азизашон. аз рӯзи аввал корро аз бозор сар карданд. бо дигар миллатҳо забон ёфтанд, чунки Русия як минтақаи бузургест, ки на танҳо тоҷикон, балки дигар миллатҳо кор мекунанд. корҳояшон оҳиста оҳиста пеш рафтан гирифт ва пайи ҳам бародарон ҳамаашон якҷоя аз бозор ҷой гирифтанду ба кор шурӯъ карданд. дар урфият мегӯянд, ки ҳар як кадоми шуморо дар танҳоӣ осон шикастанд, аммо агар муттаҳид бошед, ҳаргиз шикаста намешавад. бародарон муттаҳид шуда чандин сол бо сари хам, бо меҳнати ҳалол кор карданд ва ҳоло ҳар якашон соҳиби хона, ҳамсар, фарзанд, мошин ҳастанд. модар бошад хеле хушҳол аст, ки чунин фарзандони меҳнатдӯст дорад. як хоҳарро низ бародарон доимо кӯмак мекунанд. ба чунин фарзандони баномус аввалу саломатӣ, бурдборӣ таманно намуда дар ҳаёташон рӯзҳои беҳтарини ҳаётро орзу мекунанд ва доимо модарашон болои сари фарзандон бардому солим бошад. модар фаришта буд, фақат болу пар надошт. шояд ки дошт пар, аммо хабар надошт. ё дошт огаҳӣ зи пару боли хеш, лек майли ҷудо шудан зи ману аз падар надошт. дар кӯдакӣ ба модари худ хостам барон як ҳадя, лек ҷайби ман он лаҳза зар надошт. зар ёфтам ба гоҳи ҷавониву он замон ҷуз ишқиёр сина ҳавои дигар надошт. вақте ба ёди ҳадя фитодам, ки модарам рӯи лабаш ба ғайри видо эй писар надошт. модар фаришта буд, пари худ кушода рафт, аз бас илоҷ пеши қазову қадар надошт. модар фаришта буд, дақиқан фаришта буд, ҳатто ба дӯш болу паре ҳам агар надошт. муҳоҷирони азиз, вақте ки ба муҳоҷират сафар мекунед, пеш аз ҳама бояд шумо дар назари худ модари худ, падари худ, ватани худро пеши назар биёред, ки шумо ба хотири онҳо ба муҳоҷират сафар намудаед ва ба хотири зиндагиятонро беҳтар намудан. аз ин рӯ бояд ки шумо ҳам саломатии худро нигаҳ доред, ҳам дар фикри онҳо бошед. ба ҳамаи шумо халқи азизам, халқи тоҷик, сарбаландӣ, сарфарозӣ ва пеш аз ҳама ба ҳар якояки шумо гуфтаниам, ки Аллоҳи меҳрубон ёвару мададгори шумо бошад.